тарафи казинои Саидшо дар ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ мо якта сехонагаи фурӯшӣ дорем. ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам ба иҷораам супорида мешавад барои зиндагӣ ё ин ки барои тиҷорат. Навор монаҳад ман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суруға. хона чӣ хеле гуфтем дар тарафи казинои Саидшо ҷойгир аст. Аз ин тараф чорраҳаи Саидшо ва аз ин тараф чорраҳаи пештара бозори Ҷалҷам. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ҳамин блок. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хонаи мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона ва ин бошад дуюм дари хона. хона аз ду тараф, ҳам аз пеш, ҳам аз қафои бино дари даромад дорад. се хонага мебошад бо масоҳати умумии 118 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 7 ошшона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона 100% техпаспорт дорад. бо ҳамаи чизучорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад 1,400,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем, хона ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам ба иҷора ҳам спорида мешавад. 10,000 сомонӣ моҳона пардохти иҷораи ҳамин хона. метавонед инро ба иҷора гирифта зиндагӣ кунед ё ин ки метавонед ба иҷора гирифта ба тиҷорат табдил диҳед. мисол маркази омӯзишӣ, стоматология, маркази тиб ва ғайра. дилхоҳ намо тиҷоратро дар ин ҷо карда метавонед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввалин навор қайд кардем, ҳам аз тарафи пеши бино дар дорад, ҳам аз тарафи қафои бино. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навор мо ба шумо гуфтем, хона ҳам аз тарафи қафои бино, яъне аз тарафи подъезд роҳ дорад, ҳам алоҳида роҳ дорад аз тарафи пеши бино, аз тарафе ки роҳи калонро нигоҳ мекунад. барои ҳамин бениҳоят варианти хуб аст барои ягон намуд амволи тиҷоратӣ дар ин ҷо кардан, чунки аз пеши бино, аз тарафи роҳи калонам роҳ дорад. ана ҳамин дари хона мебошад. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз,